азиз, наши ҷанбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Дилафрӯз Комилзода. имрӯз дар шаҳри Брюссели подшоҳии Белгия асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти шӯрои иттиҳоди Аврупо Шарл Мишел мулоқот карданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз пазирои самимӣ изҳори сипос карда бо итминон изҳор доштанд, ки натиҷаҳои музокирот барои тавсеяи ҳамкории гуногунҷанбаи Тоҷикистон ва иттиҳоди Аврупо такони ҷиддӣ мебахшад. ҷонибҳо зимни мулоқот масоили таҳкиму тавсеяи ҳамкориро дар соҳаҳои саноат, истихроҷи маъдан, зерсохтор, гидроэнергетика, кишоварзӣ ва сайёҳӣ баррасӣ карда, барои баҳрабардорӣ аз имкониятҳои истифода нашудаи он табодули андеша намуданд. омода намудан ва ба имзо расонидани созишномаҳои тавсеяёфтаи шарикию ҳамкории миёни ҷонибҳо ба нафъи ҳарду ҷониб хоҳад буд ва татбиқи ҳадафмандонаи стратегияи нави иттиҳоди Аврупо дар Осиёи марказӣ ва нақши барномаи бисёрсолаи индитактивӣ барои солҳои 2021-2027 ҷиҳати амалисозии ниятҳои ҳамгироии муҳим арзёбӣ карда шуд. дар рафти мулоқот ҷонибҳо инчунин тавсеяи муносибатҳоро дар бахшҳои ояндадори энергетика, захираҳои об, тағйирёбии иқлим ва рафъи оқибатҳои он, робитаҳо дар бахши маориф ва ҳамкории дуҷонибаро дар бахши амният мавриди баррасӣ қарор доданд. дар ин зимн ҷонибҳо ҳангоми мулоқот ба масоили доғи минтақа, ки Афғонистон дар меҳвари он қарор дошт, таваҷҷӯҳи хоса намуданд. дар фарҷоми суҳбат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз президенти шӯрои иттиҳоди Аврупо Шарл Мишел даъват ба амал оварданд, ки бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф биёранд. 11 октябр дар шаҳри Брюссели подшоҳии Белгия дар доираи сафари корӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти палатаи намояндагони парлумони федералии Белгия хонум Элиан Тильё мулоқот карданд. дар мулоқот масоили ҳамкории сиёсию байнипарлумонии Тоҷикистону Белгия баррасӣ шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сатҳи хуби робитаҳои сиёсӣ ва байнипарлумонӣ изҳори қаноатмандӣ карда, дар ин зимн густариши минбаъдаи фаъолияти гурӯҳи дӯстии иттиҳоди байнипарлумонии Белгия ва Тоҷикистонро зарур шумурданд. ҷонибҳо зимни мулоқот ҳамкорӣ ва табодули таҷриба оид ба фаъолияти сиёсию қонунгузорӣ, иқтисодию тиҷоратӣ, сармоягузорӣ, фарҳангӣ ва имкониятҳои сайёҳии кишварҳоро муҳокима карданд. ҳавасмандии зиёд оид ба тавсеяи ҳамкорӣ дар бахшҳои мухталифи иқтисоду тиҷорат, сармоягузорӣ ва гуманитарию фарҳангӣ аз ҷумла соҳаҳои энергетика, саноат, илм, фарҳанг, маориф ва тандурустӣ зоҳир гардид. дар рафти мулоқот ҳамчунин масъалаҳои мубориза алайҳи таҳдидҳои муосири амниятӣ баррасӣ карда шуд. дар охири суҳбат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз президенти палатаи намояндагони парлумони федералии Белгия хонум Элиан Тильё даъват намуданд, ки ба Тоҷикистон ташриф оранд. мавзӯи дигар: даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳаи мамлакат идома дорад. ин маърака тибқи муқаррароти қонун ҷараён дошта, дар комиссариятҳои ҳарбӣ ба муносибати гусели даъватшавандагон маросимҳои бо тантана доир карда мешаванд. дар шаҳри Ҳисор ҳам чунин тадбири бошукӯҳ баргузор гардид. ҳамкорони мо дар ин хусус иттилои бештар доранд. сараввал аз ҷониби навъаскарон аз комиссарияти ҳарбӣ то макони баргузории чорабинӣ роҳпаймоӣ доир гардид. бояд гуфт ки бо шарофати кӯшишу талошҳои сарвари давлат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сиёсати давлатии ҷавонон ба таври комил таҳризӣ шуда марҳила ба марҳила дар амал татбиқ мегардад. ин бахусус дар шаҳри Ҳисор дар самти ватандӯстиву хештаншиносӣ, донишандӯзӣ, мусоидат ба рушди маҳорат ва малакаи ҷавонон эҳсос мегардад. баъдан ба хотири гусели навъаскарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази шаҳри Ҳисор чорабинии тантанавӣ ташкил карда шуд. дар ин рӯз макони баргузории ҷамъомад хеле серодам буда, ҳамагӣ ба хотири эҳтироми ҷавонони шуҷои ватан ҷамъ омада буданд. намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, ҷамоату деҳот, падару модарон даъватшудагонро барои расидан ба синни мардонагиву ҷасурӣ таҳният гуфта, онҳоро барои ҳимояи якпорчагии марзу буми ватан роҳнамоӣ карданд. ба сафи қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо хоҳиши худам омадам. аз ҷавонон хоҳиш мекунам, ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон оянд. ин хизмат қарзи ҳар як шаҳрванд аст.
ضمن سخنرانی نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی کمیسر حربی شهر حصار ذکر شد که امروز زیاده از 50 نفر جوانان شجاع وطن از منطقه برای ادای خدمت به طور اختیاری سفربر شدند. از جانب نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی و کمیسریت حربی شهر حصار برای جلب جوانان به قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان حجت رانندگی، افتخارنامه و تحفه‌های خاطروی سپرده شد. چالبی فرنگی از جانب هنرمندان خانه فرنگ شهر که از شعر و ترانه‌های رنگین و جذاب عبارت بود توانست خاطری اهل جمع آمد را شاد گرداند. تصمیمی به طور گسترده تجلیل کردن جشن مهم عمومی ملی 30مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در تقویت احساس وطن دوستی و میهن‌پرستی ساکنان مساعدت فعال می‌کند. در ناحیه دنغره ولایت ختلان صاحبکاران محلی تلاش می‌کنند که توسط عملی ساختن هدف‌های بنیادکارانه رهبریت دولت و حکومت مملکت در رفع مشکلات اجتماعی اهالی حصه‌گذاری کنند. خبرنگاران ما موضوع را ادامه می‌دهند. дар доираи амалисозии тадбирҳо бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ вобаста ба фароҳам овардани шароитҳои мусоиди кору зиндагӣ дар ҳама шаҳру навоҳии мамлакат ва ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот корҳои ободониву созандагӣ бо маром идома дорад. бо ҳамин мақсад дар ҷамъияти деҳоти себистони ноҳияи Данғара бо саҳмгузорӣ бевоситаи оилаи Наҷидуллоевҳо масофаи зиёда аз 1 километр роҳи дохили деҳаи Шаршар ки солиёни зиёд таъмирталаб буду барои рафту омади нақлиёт ба хусус дар фасли зимистон монеаҳо эҷод мекард, аз навсозӣ ва асфалтпӯш карда шуд. ما سیاست پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان رو پیشای کار خود گرفته با برادرای خود مسئولیت کرده در همین دهه شرشر همین راه بسیار ویران بود، لای بود، کودکان گشتن نمیتونستن. مساحت 1200 متر است اسفالت پوش کنیم. آینده نیت داریم که با سهم خود را در همین دهه گذاریم. дар корҳои сохтмонӣ техника ва механизми муосири роҳсозӣ ҷалб гардида мутахассисон ҷиҳати босифати баланд ва дар муддати кӯтоҳ ба анҷом расонидани роҳи мазкур кӯшиш намуда истодаанд. дар деҳаи шаршари ҷамъияти себистон аз ҳисоби соҳибкорон Наҷидуллоевҳо ҳар сол аз ҳисоби пасандози худашон ба мактаби деҳа рақами 26 ба оилаҳои камбизоат либосҳо китобу дафтари ёрдам мекард. имсол бошад тасмим гирифтан 1 километр 200 метр деҳаро асфалтпӯш карданд. дар баробари мутахассисони соҳаи роҳсозӣ ҳамзамон сокинон низ ба ҳашар баромада дар ин тадбири нек саҳми худро гузоштанд. дар идомаи корҳои созандагиву ободонӣ ва беҳ гардидани инфраструктури маҳал дар деҳаи Шаршар барои эҷод нагардидани мушкилот дар фасли зимистон ҳамчунин аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ 120 адад симчӯбҳо ва 12000 метр симҳои фарсуда иваз карда шуда 2 адад трансформатор насб гардид. дастгирии эҳтиёҷмандон ва афроди дорои имконияти маҳдуд дар меҳвари сиёсати башардӯстона ва дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. дар идомаи татбиқи ҳамин сиёсати башардӯстона ва тадбирҳои ободонӣ дар деҳаи мазкур аз ҷониби шахсони саховатпеша барои оилаи Раҷабмо Ғафурова манзили нави истиқоматӣ сохта тақдим карда шуд. ҳамин гуна ободониву бунёдкорӣ дар воқеъ имконият фароҳам меорад ки сатҳу сифати зиндагии аҳолии деҳот беҳтар гардида дар ин замина рушди бештари деҳоту маҳаллаҳо таъмин карда шавад. Салоҳиддин Неъматов, Маҳмуҷони Зиёиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Данғара. дар ноҳияи Рашт таъмини аҳолии деҳот бо оби нӯшокӣ давра ба давра ҳалли худро ёфта истодааст. бояд гуфт ки ҷараёни бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин кардани аҳолӣ дар доираи ҳадафҳои 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 бо мусоидати мақомоти маҳаллӣ ва татбиқи тарҳу лоиҳаҳои алоҳида амалӣ карда мешавад. гузориш дар ин хусус. сокинони деҳаи хуфаки ҷамъияти деҳоти қаланаки ноҳияи Рашт солҳои зиёд аз нарасидани оби ошомиданӣ танқисӣ мекашиданд. дар дораи корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо оби нӯшокӣ таъмин гардиданд. бо дастгирии мақомоти иҷроия ва саҳми соҳибкорон аз мавзеи Доманкӯҳ аз чои Амудӣ тавассути насоси обкаш оби тозаи ошомиданӣ бароварда шуд. дар маросими ифтитоҳи хати оби нӯшокӣ намояндагони мақомоти иҷроия иштирок намуда мавриди истифода қарор гирифтани хати оби нӯшокиро дар самти беҳдошти некоаҳволии сокинони ин гӯшаи дурдасти Кӯҳистон иқдоми нек арзёбӣ намуданд. солҳои зиёде буд ки ин деҳа аз оби нӯшокӣ бисёр мушкилӣ дошт. рости гап то зимистон از دیگر دیه‌ها آب رو کشیده می‌آوردند و امروز با باوری گفته میشه قریب 80
80 خردگی ما باب نوشابه تامین شده است و دیگر یگان مشکلی نیست. اقدام نجیب در دوره کارهای بنیادکاری و سازندگی بخش با جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان صورت گرفته برای بهتر گردیدن وضع زندگی اهالی دهات مساعدت می‌نماید. امروز در آثارخانه تاریخی بوستانشناسی انستیتوت تاریخ، بوستانشناسی و مردمشناسی اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان با اشتراک بوستانشناسان خارجی از دولت‌های روسیه، دانیا، ایران و مجارستان تحت عنوان مشکل‌های گاهشماری و محیط سکونت انسانی قدیم در خاور مرکزی میزگرد برگزار شد. همکاران ما از رفت این چاره‌بینی علمی گزارش آماده کردند. ҳамоиши мазкур طبق лоиҳаи байналмилалии таннос роҳандозӣ шуда муҳаққиқон аз хориҷ ва дохили кишвар ҷиҳати таъин ва эълон намудани таърихи сукунати инсони қадим дар мавзеъҳои аҳди бостони хувалинги имрӯза маърузаҳои илмӣ пешниҳод намуданд. طبق баррасии бостоншиносон дар мавзеъҳои гуногуни ноҳияи имрӯзаи хувалинг чун кулдара, обимазор ва хонақоҳ ҳанӯз 1 миллиону 100 ҳазор сол муқаддам инсонҳои аҳди бостон сукунат доштанд. роҳбари лоиҳаи мазкур ва шарикони ҳамкор дар баромади худ ин андешаро таъкид намуда зимни суханронияшон таърихи беш аз 1 миллион солаи ноҳияи хувалингро исбот намуданд. мо имсол дар худи ёдгории таърихии ноҳияи хувалинг дар хонакоҳ 1, хонакоҳ 2, оби мазор ва кулдара корҳои ҳарфиёти бостоншиносиро гузаронидем ва бисёр хурсандиовараш дар он аст ки мо аз онҳо бисёр чизҳои навера ҳам омӯхтем ки инҳо қабатҳои замин яъне полиопочва чанд қабати замин иборат аз ҳамон кулдара ё ки ёдгории таърихие ки дар ноҳияи хувалинг аст дар давраи шӯравӣ аз тарафи Вадим Александр Ранов 11 қабати онро солшуморӣ карда буданд ва аз 900 то 950 ҳазор сол дар солшумори онҳо муайян карда шуда буд. имсол ин шахсоне ки дар ин ҷо омаданд бо асбобҳои ҳозиразамон ёе ки нав гӯем мешавад, онҳо ин хокҳое ки аз ин ҷо гирифтанд дар лабораторияи дар озмоишгоҳе ки Дания, дар Швейтсария, дар Олмон бурда санҷиш гузаронданд, нишон дод ки зиёда аз 1 миллион зиёдтар таърихи тамаддуни одамои обшини ибтидоӣ дар ин ҷо зист доштанд. зимни баёни андеша иштирокчиён иброз доштанд ки ҳафриёти бостоншиносӣ дар мавзеъҳои гуногуни ноҳияи хувалинг ҳанӯз дар замони шӯравӣ сурат гирифта таърихи беш аз 1 миллион солаи он исбот гардида буд. طبق маълумоти бостоншиносон хоки мавзеи кулдараи ноҳияи хувалингро муҳаққиқон аз Олмону Швейтсария ба Аврупо бурда он ҷо таҳқиқ намуданд ва хулосаи онҳо пас аз омӯзиши озмоиш ин аст ки макони сукунати мавзеъ беш аз 1 миллион сол таърих доштааст. вақте ки мо дар ин лоиҳа кор мекардем, мо беҳтарин кореро боз анҷом додем ки ин сохтани як озмоишгоҳи нав аз тарафи Институти география геологияи шаҳри Москва ва намояндагони Дания, Швейтсария, Норвегия буд ки имрӯз мо метавонем ин дари озмоишгоҳро кушоем ва барои аспирантҳо, магистро ки дар ин ҷо таҳсил мекунанд як дари ҷои корхонаи нав боз шавад. ҳамчунин дар идома тазаккур дода шуд ки агар хувалинг дар Осиёи марказӣ қадимтарин бошишгоҳи инсони бостон бошад, пас дар дунё қадимтарин мавзеъҳои сукунати инсони қадим Африқо буда таърихи сукунати инсон дар қитъаи мазкур беш аз 2 миллион сол маҳсуб мешавад. дар ноҳияи ховалинг бо ҷалби бостоншиносон аз 10 давлати дунё як экспедитсияи нав ташкил карда шуд. мақсади ин гурӯҳ омӯзиши паҳлӯҳои то ҳол ошкорнашудаи маданият, урфу одат ва фарҳангу тамаддун дар яке аз минтақаҳои бостонии Тоҷикистон, ноҳияи ховалинг мебошад. ҷузъиёти бештар дар матлаби хабарнигорони мо. тоҷикистон таърихи хеле қадима дорад ва олимони дунё барои омӯзиши таърихи ин сарзамин таърихи экспедитсияҳо кор карданд. инак дар ноҳияи ховалинг боз як экспедитсияи нав бо ҷалби бостоншиносон аз 10 давлати дунё ба ҳам омаданд ва ковишҳои бостоншиносиро давоми 1 моҳ идома доданд. солҳои 60-70 асри гузашта олимони машҳури дунё дар ноҳияи ховалинг кор карда 11 қабати стратиграфии замин яъне полипочваро ҳисоб карда буданд. ин кашфиёт далолат бар он буд ки ин мавзеъ таърихи 950 ҳазор сола дорад, яъне ҳанӯз 950 ҳазор сол пеш дар ин ҷо одамони обшини ибтидоӣ зиндагӣ мекарданд.
در اینجا سال گذشته عالمان نوسیبیرسک باشیشگاه قدیمی آدمان آبشین ابتدایی را پیدا نمودند که آن را لاهوتی 4 نامگذاری کردند. در این باشیشگاه نگاره ها از قبیل آلات های مهنت که از سنگ آماده شدند دریافت گردیدند. گفته می شود هنوز از عصر گذشته برای آموزش این موضوع اکسپدیسیه ها تشکیل گردیده بودند. سال 1976 اولین اکسپدیسیه باستانشناسی برای آموزش عصر سنگ با روبری باستانشناس معروف وادیم الکساندر ژانوف تشکیل کرده شد و در اینجا وقتی که آموختند در حقیقت دیدن که یک جای بسیار مهم، یک همچون لابراتوری طبیعی دنیا در اینجا بسیار نشانه ها هست. از سال 1976 سر کرده آموزش ها ادامه یافت و خوشبختانه سال 1980 در همین قد کولدره قبط های خاک معین کرده شد. از قبط خاک 11 به 12 30 قبط خاک اولوت اسبابای یافت شد، استقامتگاه آدم جمعی ابتدایی یافت شد که در او وقت عمری 850,000 ساله تصدیق کرده شد و بعدتر سالهای من بعد که 70 تا که ادامه یافت تا به 900,000 اخیران بازیافته که به دست آمدن شهادت دادن که بیشتر از میلیون سال پیش در اینجا حیات بود، زندگی بود. عین زمان عالمان ساحه قبط‌های نو را کشف کردند که 12 و 13 می باشند. با گفته عالمان هر یک قبط در دوام 100-200 هزار سال به وجود می آیند و تخمین میزنند که این موضع تاریخی بیش از 1,300,000 ساله دارد. Известно, что самые древние и уникальные археологические объекты в Средней Азии обнаружены в Таджикистане, в плато Хавалинг. Вокруг города Хавалинга оставался вопрос, какой возраст этих объектов, потому что первые результаты показали, что возраст самого древнего археологического объекта, археологической стоянки в Таджикистане, это Кульдара, возраст где-то 800-900 тысяч лет. Значит, древние каменные артефакты находятся в вот таких вот разрезах, где у нас встречаются древние палеопочвы. И возраст палеопочв до сих пор окончательно неизвестен. Поэтому мы решили организовать международный проект, чтобы использовать самые современные новые научные методы для датирования этих палеопочв. И вот целый ряд университетов из различных стран, это Норвегия, Дания, Россия, Иран, Швеция, Германия, Таджикистан, объединились в такой большой коллектив. У нас больше 40 человек сейчас в этом проекте, профессора, аспиранты, которые будут заниматься изучением этих уникальных разрезов в районе Хавалинга. شیرینجان سفرزاده سیفالدین اسماعیلов از ناحیه خاولینگ برای برنامه نوید. از 5 تا 10 اکتبر روزهای فرهنگ تاجیکستان در بلاروس برگزار گردید. در دایره این روزها از جانب هنرمندان تاجیک نمایش هنرهای ملی، فیلم‌های تاجیکی و برنامه فرهنگی منظور ساکنان و مهمانان مینسک گذرانیده شد. در دایره روزهای فرهنگ جمهوری تاجیکستان در بلاروس که از 5 تا 10 اکتبر ادامه داشت، در قصر پیانری شهر مینسک روزهای کینوی تاجیک دایر شد. در آغاز نمایش نمایندگان دو کشور از جمله فیلم‌آفران تاجیک برآمد نموده از تاریخ و تشکل سینمای تاجیک سخن گفتند. ذکر شد که زمانی سالهای صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان حکومت مملکت بر رشد صنعت کینو توجه مخصوص ظاهر نموده برای انکشاف این ساحه برنامه‌های معین را عملی می‌کند. در نتیجه تطبیق همین برنامه‌های دولتی سالهای اخیر در تاجیکستان فیلم‌های گوناگون ژانر و پرمحتوا روی اکران می‌آیند و در آزمون و فستیوال‌های بین‌المللی سزاوار مقام‌های افتخاری می‌گردند. سرازم بزرگخانه بزرگی است زیر فضای کشاد که سپس در قصر پیانری شهر مینسک نمایش فیلمی مستند اسرار سرازم که از جانب مؤسسه دولتی تاجیک فیلم به مناسبت تجلیل 5500 سالگی سرازم باستان تهیه شده است منظور اهل تالار گردانیده شد. باید گفت که گروه ایجادی این مؤسسه فرهنگی به خاطر تهیه فیلم اسرار سرازم به شهر پنجکن سفر کرده مکان حفریات سرازم باستان، آثارخانه و شهر پنجکن قدیمی را نواربرداری نمودند. در فیلم مستند اندیشه و فکر و ملاحظه های عالمان تاریخ شناس، دانشمندان و باستانشناسان
توجیکستان دایر به حفریات و تاریخ این مکان آورده شده است. مسئولین روزهای فرهنگ جمهوری تاجیکستان در بلاروس با مقصد نشان دادن تاریخ کهن ملت تاجیک این مستند را در برنامه جای داده پیشکش ساکنان بلاروس نمودند. خوشبختانه در دایره تطبیق برنامه رشد کینوی تاجیک برای سالهای 2018-2022 صنعت فیلم آفری تاجیک به مرحله نو وارد شده، این 3 سال و مضمون و مندرجه فیلم ها بهتر گردیده است. ҳанӯз аз аввалҳои сол муассисаҳои таълимии кишвар ҷиҳати хуб гузаронидани мавсими тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 чораҳои заруриро роҳандозӣ карда ба миқдори зарурӣ маводи сӯхт захира намуданд. дар ин баробар муассисаҳои таълимии ноҳияи рӯдакӣ низ омодагӣ дида дару тирезаҳои синфхонаҳоро пурра оинабандӣ карда дар хусуси дигар чорабиниҳои вобаста ба зимистонгузаронӣ тадбирандешӣ мекунанд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. бо қарори марбутаи ҳукумати кишвар вобаста ба омодагӣ ба мавсими тирамоҳ зимистони соли хониши 2021-2022 муассисаҳои таълимии мамлакат аллакай аз рӯзҳои аввали тобистон чораандешӣ карда ба миқдори зарурии ҳезум, ангишт ва дигар маводи лозимаи сӯхтро захира намуданд. таври мушоҳидаҳо нишон доданд аллакай дар қисмати зиёди таълимгоҳҳои ноҳияи рӯдакӣ шароити хуби зимистонгузаронӣ фароҳам гардида, аз ҷумла дару тирезаҳо пурра оинабандӣ ва печҳои аловию радиаторҳои барқӣ омода карда шудааст. омодагии муассисаи таълимӣ ба давраи тирамоҳу зимистонгузаронӣ дар сатҳи хуб тибқи талабот ҷараён дорад ва айни ҳол дар анбор 15 тонна ангишт, 20 куб ҳезум омода аст ва ҳамаи 17 синфхона аз рӯи талаботҳо шишабандӣ карда шудаанд ва ба давраи зимистонгузаронӣ омода ҳастанд. аз он ки мувофиқи иттилои коршиносон зимистони имсола нисбатан сартар меояд, маорифчиёни ноҳияи рӯдакӣ бо дарки баланди масъулиятшиносӣ нақшаи чорабиниҳо таъризӣ намуда тамоми синфхонаҳоро бо усулҳои гуногун гарм хоҳанд намуд. дар ин росто барои бемушкилӣ гузаронидани мавсими имсола маводи сӯхт дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ ба қадри кофӣ захира шудааст. аз ҷумла дар муассисаи таълимии рақами 14 коллективи бисёрнафараи ин боргоҳ низ аз рӯзҳои аввали ба тавсиб расидани қарори ҳукумати мамлакат корҳои заруриро ба анҷом расонидаанд. имсол ҳар боз тайёримон беҳтар аст, дуруст аст. 25 тонн кумари ҳозир мо омода кардем. шишабандӣ аввал он қадар дуруст набуд. аз саршавии мактаб тамоми шишаҳои мактаб даруну берун куҷое ки онҳо таъмирталаб буданд мо онҳоро таъмир кардем ва тайёр шудем. зимистонро бо пуррагӣ, бо хубӣ, бо гармӣ телҷӣ мегузарем. қобил ба зикр аст ки дар ноҳияи рӯдакӣ 133 муассисаи таълимии миёна ва 11 кӯдакистон фаъолият менамояд ки ҳамагӣ барои гузаронидани мавсими имсолаи тирамоҳ зимистон омода буда бо маводи лозимаи сӯзишворӣ таъминанд. сол аз сол яке аз ҳадафҳои стратегии давлату ҳукумати ҷумҳурӣ таъмини амнияти озуқаворӣ дар амал татбиқ гардида нисбат ба солҳои қаблӣ дар бозорҳои ватанӣ фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ мушоҳида карда мешавад. дар ин раванд барзгарони шаҳри Исфара низ саҳми муносиб гузошта имрӯз аз маҳсули дасти эшон сокинон баҳраваранд. кооперативи истеҳсолии кишоварзони Навгилем аз зумраи хоҷагиҳои серсоҳаи ин шаҳри саноатӣ буда айни ҳол аҳли заҳмати он ба кишти тирамоҳии гандум машғуланд. идомаи мавзӯъ дар таҳияи ҳамкоронамон. кооперативи истеҳсолии кишоварзони Навгилеми шаҳри Исфара ҷиҳати саҳмгузорӣ дар таъмини истиқлолияти озуқавории мамлакат бо афзун намудани нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ тавассути истифодаи самараноки ҳар ваҷаб қитъаи замин ва корбасти сарфакоронаи об ҷаҳду талоши пурмаҳсул доранд ва мехоҳанд саҳми худро дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат гузоранд. яке аз самтҳои асосии фаъолияти ҷомеаи меҳнатии мазкур ба бахши тухмипарварӣ нигаронида шудаасту ба имрӯз дар ин ҷо дар майдони беш аз 150 гектар тухмии гандуми навъи старшина ва московский 56 парвариш карда мешавад. старшина дар муқобили касаливу ҳашарот устувор буда ҳосилнокии фаровон дорад. ҳар сол барои рӯёндани ҳосили гандуми тухмӣ кӯшиш ба харҷ дода мешавад ва соли гузашта низ мо кӯшиш кардем нави московский 56ро оварда кишт намудем ва ҳосили хуб низ гирифтем. чанд сол боз дар хоҷагӣ истеҳсоли гандуми нави старшина ба роҳ монда шудагӣ буд. мо кӯшиш кардем бо роҳҳои селексионӣ барои беҳтар кардани нав корҳои заруриро анҷом дода агротехникаи
хубро ба роҳ монда истеҳсоли ғалаи нави старшинаро ба роҳ монда ҳар сол зиёда аз 200 тонна ба тамоми хоҷигоҳи кишоварзии ҷумҳурӣ фурӯш кардем ва инчунин дар соли гузашта чӣ хеле ки қайд кардам мо аз Федератсияи Русия гандуми нави московский 56 оварда киш кардем ки ҳосили баъзе қитъаҳо то 60-70 сенера расид. ҳар сол мо кӯшиш мекунем ҳамаи заминҳое ки ғалла киш карда мешавад, ғаллаи тухмӣ киш карда мешавад, дар қайди бозрасии давлати тухмӣ ба қайд мегирем. соли гузашта аз кооперативи тиҷоратии кишоварзони навгилем хоҷигиҳои гандумпарварии мамлакат беш аз 200 тонна ин навъҳои тухмиро харидорӣ намуданд. имсол ҳам зиёда аз 200 тонна тухмии хушсифат омода намуданд ва аллакай харидорон миқдори зиёди гандуми тухмиро харидорӣ намуданд. барои тайёр намудани тухмӣ дар хоҷагӣ тамоми қоидаҳои нигаҳдорӣ ва ҷобаҷо намудани онро хуб ба роҳ монданд. баъдан тухмиро ба харидорон пешниҳод менамоянд. ҳоло дар хоҷагӣ зиёда аз 100 гектар гандуми навъи старшина ва московский 56ро кишт намуданд ва ҳоло кишти гандум идома дорад ва дар рӯзҳои наздик онро ба охир мерасонанд. мутахассисони хоҷагӣ мегӯянд ки кишти тирамоҳӣ бояд аз 20 сентябр то 20 октябр давом кунад ва дар баъзе минтақаҳо мумкин тағйир ёбад. имрӯзҳо деҳқонон ба ҷамъоварии ҳосили дигар зироатҳо дар боғот бо ҷамъоварии ҳосили себ, картошка, пиёз ва ғайраҳо машғуланд. ҳамзамон ҳосили хуб рӯёнида истодаанд. мутахассисон итминони комил доранд ки агар соли гузашта дар хоҷагӣ аз ҳар гектар майдони парвариши помидор то 500 сентинери ҳосил ба даст оварда бошанд, имсол ин нишондиҳанда 600 сентинериро убур кардааст. чунин ҳосилнокӣ бошад, дар оянда метавонад ба фаъолияти мӯътадили корхонаҳои сершумори коркарди шаҳри Исфара, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва болоравии сатҳи зиндагии мардум мусоидат намояд. гузориши Наимҷон Юнусов, Собир Аюбов аз шаҳри Исфара барои барномаи иттилоотии Навид. фалак ҳамчун мусиқии суннатии мардуми тоҷик дар давраи истиқлолият мақоми давлатиро касб намуд. шурӯъ аз соли 2007 дар ҷумҳурии 10 октябр ҳамчун рӯзи фалак таҷлил карда мешавад. фалаксароёну ҳунармандони вилояти Хатлон низ бо иштироки доираи васеъи зиёёну сокинон бо пешниҳоди барномаи фарҳангӣ ин санаи фараҳбахшро ҷашн гирифтанд. ҳамкоронамон аз рафти таҷлили рӯзи фалак дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон гузориш медиҳанд. ба муносибати таҷлили рӯзи фалак ба идиомӯзгорон дар толори кӯхи фарҳанг ва иттилооти шаҳри Бохтар намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва дастгоҳу лавозимоти ихтироъкорони ҷавон доир карда шуд. раиси вилояти Хатлон сараввал бо маҳсули дасти ҷавонони соҳиби истеъдод шинос шуда ба ҳунару маҳорати волои эшон баҳои арзанда доданд. сипас дар толори бошкӯҳи кӯхи фарҳанг ва иттилооти шаҳр бахшида ба рӯзи фалак чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид ки дар он фалаксароёну овозхонон ва ансамблҳои рақсӣ иштирок намуда дар ҳузури бинандагони сершумор ҳунарнамоӣ намуданд. нахуст раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода ба сухан баромада маорифчиёнро ба рӯзи идашон табрику таҳният гуфтанд. зикр рафт ки соҳаи маориф ба шарофати даврони соҳибистиқлолии мамлакат рӯ ба рушду тараққӣ неҳода, сол аз сол биноҳои нави таълимӣ бунёд ва сатҳу сифати илму тадрис дар муассисаҳои таълимӣ беҳтар мегардад. ҳамин аст ки қиёс ба солҳои гузашта толибилмони вилоят дар озмуну олимпиадаҳои вилоятиву ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ низ ширкати фаъолона дошта соҳиби дастовардҳои арзанда гардиданд. дар идома роҳбарияти вилоят рӯзи фалакро ба ҳунармандону дӯстдорони ин санъати волои қадимаи тоҷикон таҳният гуфта иброз доштанд ки имрӯз жанри мусиқии классикии фалак ҳамчун падидаи нодири ҳунарӣ дар фазои соҳибистиқлолии кишвар бо ҷилову садои хеш танинандоз гардидааст. мо ворисони ин ганҷи бебаҳои маънавии ниёгон бояд онро ҳамчун падидаи пурарзиши фарҳангӣ ҳифз намуда баҳри рушду нумӯи жанру муҳтавои он кӯшиш намоем.
فалак мусиқии суннатии шифоии мардуми тоҷик буда. Дар давраи мавҷудияташ ҳамчун ифодагари розуниёз будааст. Дар осори бегазанди шоирони классику муосир ва эҷодиёти шифоии халқи тоҷик маълум мешавад ки калима ва ибораҳои фалак, чархи фалак, гарданда фалак, ҷаври фалак ва амсоли ин аз асрҳои пеш то ба имрӯз дар истифода қарор доранд. Аз ин нигоҳ мусиқии суннатии мардуми тоҷик аз аҳди қадим ба имрӯз мақому мартабаи махсусро дорост ва миёни халқ маҳбубият дорад. коршиносон ба он назаранд ки фалак дарди дил аст, камбудиҳоро ифшо месозад. Фалакхон боригарони дилро сабук мекунад, ҳамроз мегӯяд, ба дард дармон мекобад. тақозои ҳаёт аст ки инсон аз мушкилоти зиндагӣ дар канор будан наметавонад. тавассути фалак худро оромӣ мебахшад. ӯро эҳсоси сабукӣ фаро мегирад, гӯё замину осмон ба фарёди дили ӯ расида бошад. ҳамин тариқ фалак дар маркази вилоят шаҳри бохтар бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардида. дар хотима як қатор ректорони донишгоҳу донишкадаҳои оливу миёна, мудирони маорифи шаҳру ноҳияҳо, омӯзгорон ва фарҳангчони вилоят ба муносибати иди омӯзгор ва рӯзи фалак бо ифтихорномаву сипоснома нишони алочии маориф ва фарҳанг қадрдонӣ карда шуданд. мақомоти тафтишоти Федератсияи Россия сабабҳои суқути тайёраи хурдеро ки ба марги чандин нафар сабаб шуд муайян мекунанд. Ин фалокат пас аз чанд дақиқаи парвози ҳавопаймо рух додааст. дар ҷазираи Пальма хуруҷи вулқон идома дорад. таваҷҷӯҳ кунед ба шарҳи бештари ин ва чанд хабари дигар аз хориҷи мамлакат. суқути ҳавопаймои хурди Л-410 дар Татаристони Россия 16 кушта ва 6 захмӣ бар ҷой гузошт. ҳамаи мусофирони ин тайёра парашютчӣ буданд. тавре гуфта мешавад 6 нафари зиндамонда дар қисмати охири ҳавопаймо қарор доштанд. Л-410 якбора пас аз парвоз ба замин афтидааст. қабл аз ин фалокат ҳайати тайёра дар бораи носозии муҳаррики чапи ҳавопаймо хабар додааст. мақомот оид ба ин фоҷиа чанд фарзия, аз ҷумла зиёд будани шумораи мусофирон, носозии техникӣ ва ба хато гироҳ додани сарнишинонро таҳқиқ доранд. вобаста ба ин фоҷиа дар ҷумҳурии Татаристони Россия мотам эълон шудааст. бар асари таркиш дар қисмати ҷанубии Яман 5 нафар ҷон бохта, чанд тани дигар ҷароҳат бардоштанд. табқи маълумот рӯзи якшанбаи ҳафтаи гузашта дар қисмати марказии шаҳри Адани Яман автомобили бо маводи тарканда муҷаҳҳаз инфиҷор дода шудааст. ҳангоми рух додани таркиш аз ин ҷо қатори мошинҳои намояндагони ҳукумати Яман мегузашт. ба иттилои мақомоти бехатарии ин кишвар, ҷанговарон онҳоро мавриди ҳадаф қарор додаанд. расоси ҳафта мешавад ки дар ҷазираи Палмаи Канар вулқони Кумревиеха фавора мезанад. мақомот ба сокинони минтақаи хатарнок иҷозат доданд ки аз манзилҳои зисташон ашёи зарурӣ ва қиматбаҳояшонро берун оранд. охири ҳафтаи гузашта аз ин мавзеъ даҳҳо нақлиёти боркаш пур аз асбобу анҷоми рӯзғор баргаштанд. тавре хабар дода мешавад то ин дам гудозаҳои оташини вулқон ҳазорҳо манзили зистро ба хокистар табдил додаанд. гурӯҳҳои наҷотдиҳӣ ҳанӯз чанд ҳафта пеш наздики 6000 нафарро ба ҷойҳои амн таҳвил дода буданд. рӯзи гузашта дар ҷазираи Палма фурудгоҳи маҳаллӣ дубора фаъолиятро шурӯъ кард. аз сабаби хуруҷи вулқон давоми 3 ҳафтаи гузашта ин фурудгоҳ 2 маротиба аз фаъолият боз монда буд. олимон мегӯянд ки хуруҷи вулқони Кумревиеха метавонад боз 3 моҳи дигар идома кунад. мавҷи чоруми пандемияи коронавирус Руминияро маҷбур сохт ки барои мубориза бар зидди COVID-19 аз Иттиҳоди Аврупо кӯмак талаб кунад. табқи маълумот дар беморхонаҳои ин давлат дигар барои мизоҷон ҷой нест. ҳамарӯза дар ин давлат шумораи рекордии ҳолатҳои маргбор аз коронавирусро ба қайд мегиранд. теъдоди умумии ҳалокшудагон аз ковид дар Руминия ба 40 000 наздик мешавад. феълан дар шуъбаҳои махсуси табобатхонаҳои ин мамлакат зиёда аз 1500 нафар зери назорати табибон қарор доранд. дар шаҳри бохтар мусобиқаи футболи хурд барои дарёфти ҷоми ҳизби халқии демократии тоҷикистон миёни дастаҳои ғайрикасбӣ доир шуд. тафсилот дар ин хусус.
бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар майдончаҳои хурди варзишии ваҳдат воқеъ дар маҳаллаи дӯстии халқҳои шаҳри бохтар маросими кушодашавии марҳилаи сеюми мусобиқаи футболи хурд барои дарёфти ҷоми ҳизби халқии демократии тоҷикистон миёни дастаҳои ғайрикасбии шаҳру навоҳии минтақаи бохтар доир карда шуд. дар рафти кушодашавии чорабинии мазкур раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти хатлон, муовини раиси федератсияи футболи вилоят, раисони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон аз 15 шаҳру ноҳия, ҳайати дастаҳо, мухлисон ва дигар шахсони масъул иштирок доштанд. мақсади асосии ташкил намудани ин чорабиниҳо ин яъне баланд бардоштани тарзи ҳаёти солим, яъне рушди футбол дар ҷумҳурии тоҷикистон, барномаи иҷроиши барномаи рушди футбол ва ба ин росто яъне пешгирӣ аз гаравиш ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои ифротгароӣ ки ин албатта ба ҳамагон маълум аст, яъне варзиш ин худ қосиди сулҳ аст ва имрӯз бинед ки ғолибони давраҳои марҳилаҳои якум ва дуюм ки имрӯз ба марҳилаи сеюм роҳ хат гирифта буданд ва имрӯз бо як чеҳраи кушод, бо анамун иродагии қавӣ ва матонату ҷасорати ҷавонии худ имрӯз мана дар майдончаи федератсияи футболи вилояти хатлон имрӯз ҳузур доштанд. пеш аз оне ки ба марҳилаи сеюм рохат гирифтем, ду марҳилаи пешинаро паси сар намудем. ду марҳилаи пешина дар шаҳру ҷамоатҳо ва марҳилаи дуюм дар байни ноҳиявӣ ки мо дастаи мо дар ин марҳилаҳо хушбахтона ғалаба ба даст овардем ва ба марҳилаи сеюм рохат гирифтем. имрӯз низ дастаи мо бо тайёрии хуб омадааст ва мо боварии комил дорем ки дар марҳилаи сеюм низ, яъне дар марҳилаи вилоятӣ яке аз ҷойҳои намоёнро ишғол менамоем. ман миннатдории худро ба ташкилкунандагони чунин мусобиқа мерасонам ки ин мусобиқаҳо сабаб мешаванд ки яъне тарзи ҳаёти солим дар байни ҷомеа боз ҳам баланд бардошта шавад ва ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳо ноил намешаванду ба варзиш машғул мешаванд. мусобиқаи мазкур дар доираи нақшачорабиниҳо ба ифтихори 30-уми солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо ташаббуси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон, федератсияи футбол ва кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ташкил гардидааст. дар мусобиқаи варзишии имрӯза 15 даста миёни ҳам рақобат намуда аз худ маҳорати баланди варзишӣ нишон доданд. бояд зикр намуд ки иштирокчиёни мусобиқа аллакай дар сатҳи маҳаллаҳо ду марҳиларо паси сар намуда ҳамакнун барои ширкат варзидан дар мусобиқаи сатҳи вилоятӣ зафарёб гардиданд. дар маҷмӯъ ба хотири мушарраф шудан ба ҷоми ҳизби халқии демократии тоҷикистон баргузории 26 бозӣ пешбинӣ гашта дар қисмати ниҳоии мусобиқа бозиҳо аз рӯи системаи олимпӣ баҳогузорӣ хоҳад шуд. мусобиқа ҳар бегоҳ давоми 10 рӯз идома ёфта дар қисмати ҷамъбастӣ бо хулосабарории доварони касбӣ дастаҳои ғолиб бо ҷойҳои якуму дуюму сеюм ва бо диплом ҷоми кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон ва мукофотҳои пулии ташкилкунандагони мусобиқа сарфароз гардонида мешаванд. бинандагони азиз, инҷо нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навид ба анҷом мерасад. то дидори оянда сеҳатманду пирӯз бошед.